ёд дорам, мегӯяд шодравон адабиётшинос Турақулзеҳнӣ, ки саҳни регистон моломоли одам буд. ман ҳам тамошо доштам. як вақт садои ғулғул баланд шуд, ки мегуфтанд: айниро оварданд, айниро оварданд. айниро оварда ба пушти як нафар шахсе, ки чун деви ғул истода буд, гузоштанд. аз ду даст ва китфаш маҳкам медоштанд. як банд чӯби зарангро оварда ба наздаш гузоштанд. агар чӯбе шиканад, дигарашро ба кор бурданӣ буданд. фармондеҳи он девсиратон фармони якдуро медод. чӯбдорон бо чӯби 1 метрӣ ба тахтапушти бараҳнаи устод мезаданд. бадани ӯ аввал сурх шуд, баъд нилӣ гардид ва сипас дар зери зарбаи чӯб парчаҳои гӯшти бадани устод ба ҳар тараф пош хӯрдан гирифтанд. баъзе ҷоҳилони ҳайвонтабиат барои он ки садоқати хешро ба амир нишон диҳанд, бо дасту мушти худ айниро мезаданд. аммо дар ҳангомаи хунин одамоне низ буданд, ки дарун сӯхта, дуд аз димоғ бароварда, чакраҳои хуни ҷигар аз дидаҳо 6 қатор мерехтанд. айниро пас аз зарби ҷонгудози 75 чӯб дар ҳолати мадҳушӣ ба зиндон андохтанд. фардои он рӯз, яъне 8 апрели соли 1917, сарбозони рус аз Когон ба Бухоро ворид гардида, зиндониён, аз он ҷумла устод Айниро озод карданд. ҳамаи ин ранҷу озорҳо, зарбаҳои ҷонгудоз, ки насиби устод Айнӣ гардид, ба чӣ хотир буд? чӣ гуноҳи азим содир кард? гуноҳи ӯ он буд, ки мехост дар байни мардум чароғи илму ирфон, машъали маърифатро фурӯзон намояд, ба фарзандони халқ дониш омӯзонад, китобҳои дарсӣ иншо кунаду ҷавононро ба ростӣ, ба покӣ раҳнамо созад. танҳо ҳамин гуноҳаш буд. хушбахтона толеаш саъд омад, аз зиндони амирӣ раҳо ёфт, озод гардид ва ба халқи азизу кишвараш хизмати шоиста кард ва сазовори номи баланд, асосгузори адабиёти навини тоҷик ва рутбаи олӣ, қаҳрамони Тоҷикистон гардид.